салом дӯстони азизи ман. оё медонед дандон барои одам бисёр зарур аст. одам бо дандон ҳар гуна хӯрокҳоро хоида майда карда мехӯрад. чор мағздонаи зардолу бодом ва дигар чизҳои сахтро бо дандон шиканӣ дандон лат хӯрда мекафад. ҳамин ки ба ҷои кафида оби хунук чой ва хӯроки гарм расад дандонатон дард мекунад. бинобар ин чизҳои сахтро бо дандонатон нашиканед. ҳангоми хӯрокхӯрӣ ҳушдор бошед. аз болои хӯроки гарм хунук нахӯред ё баръакс вақте ки хунук хӯрдед дандон хунук мешавад. дар ҳамин вақт зуд чой ва хӯроки гармро нахӯред чунки дандон гарму хунук мешаваду сираш мекафад. як чиз дигарро фаромӯш накунед. барое ки дандон чиркин ва даҳон бадбӯй нашавад ҳар рӯз дандонҳоятонро бо хамираи дандоншӯӣ бишӯед. ҳангоми дарди дандон барои ёрии аввал зуд бо намакков дар як рӯз 3-4 маротиба об гардонед. дардашро сабук мекунад. агар милкҳои дандонатон шамол хӯрда бошад метавонед бо оби ҷӯшонидаи гули бобуна об гардон кунед. дӯстони азизи ман, ҳангоми дарди сахти дандон зуд ба духтури дандон муроҷиат кунед. ба худ табобаткуниро ҳаргиз роҳ надиҳед. ин ҳам барои саломатӣ зиён меорад. бигзор ҳамеша саломату бардам бошед.